як сандуқи нома ва ҳалномаҳои суд хонаи зисти Умаралӣ Саидовро пур кардааст. 13 соли охир барои хонае ки иддао дорад аз уст мубориза мебарад. ин ҳалномаҳои судӣ гоҳе ба фоидаи уст ва гоҳе баръакс. номаҳоро ба мақомот навиштааст ки кӯмакаш кунанд бифаҳмад ба кадоме аз инҳо бовар кунад. Президент як 350 маротиба муроҷиат карда мактуб хати. Маҷлиси миллида як 300-400 маротиба муроҷиат кардам. Мактубома медизам, баҷо мекунам. Маҷлиси намояндагон як 250-300 бор муроҷиат кардам. Ҳам хати, ҳам даҳанӣ. Суди олида як хати раис суди оли Нусратло Абдулло як 200 маротиба гап задам. қабулш да хати журналисто, бе журналисто ягон результат нест. ӯ аз он изҳори нигаронӣ мекунад ки давоми ин солҳо масъулин барои ҳузури ба такрораш ӯро меронданд ва бархе ҳам дар рӯзҳои қабули шаҳрвандон ҷои кор ҳозир намешуданд. Суди олӣ мерай, раис қабул намекунад, муовинай. Абутимен мерай, мегиреза Ализода. Ана суди шаҳр мерай, раиси суди шаҳр Гиёзода мегиреза, муовинош қабул мекунад. Ягон неста, ягон адолат неста дар Тоҷикистони мо. Ман ҳамина ман 13 сол шид мерам мебиём. ба мисли ӯ садҳо сокини дигар бо шикоятҳои гуногун дар ин мақомотро мекӯбанд. як санҷиши ногаҳонии гурӯҳи кории дастгоҳи иҷроияи президент ҳам муайян кардааст ки бархе аз вазирону раисон рӯзи қабул дар ҷои кор ҳузур надоранд ва арзу шикояти мардумро намешунаванд. шаҳрванд мерояд муроҷиат мекунад ё тариқи мактуб ё мегӯянд ки масъала ҳалли худа меёбад. вале агар мактуб буд бинед ки ина равон мекунанд ба ҳамун ниҳод дар ноҳияшон. ба фарзи мисол то дастгоҳ муроҷиат мекунад прокуратура, ино ба ҳукумати маҳаллӣ ё бар ниҳоди ки дар ҳамун маҳал ҳаст равон мекунанд. бидонед ки мушкили ҳамун раиси ҷамоат ё масъул хуб кардааст ва ҳеҷ маҳал худаша гунаҳгор намеҳисобад. дар ин сурат баъдан боз ҳамин давом мегӯяд ки ба куҷое муроҷиат кунед, аз дастам ҳеҷ кор намебаёд, ба хотири оне ки ба куҷое муроҷиат кардед, боз ҳамин мактуби шумо, ҳамин шикояти шумо омад ба дасти мо афтид. аммо бархе мақомдорон мегӯянд бо вуҷуди қабули шаҳрвандон барои баъзеҳо шикоят ба ҳукми одат даромадааст. баъзе одамое ҳастанд ки бо қарори суд розӣ намешаванд. аз ҷумла Умаралӣ Саидов, ман ҳамчун раиси суди олӣ якчанд маротиба қабул кардам, гӯш кардам, супориш додам. қариб ҳама судяҳои суди олӣ парвандаро омӯхтанд. қарори суд қабул шудааст, қувваи қонунӣ дорад, лекин он кас норозӣ аст. хоб чӣ кор кунем? дар тоҷикистон бо амри раиси ҷумҳур шурӯъ аз соли 2011 раҳбарони вазорату идораҳо барои қабулу шунидани арзу доди мардум дар соату рӯзҳои муайян муваззафанд. вале ин иқдом аз сӯи мансабдорони давлатӣ миёни таҳлилгарон ва ҳам мардуми оддӣ бесамар арзёбӣ мешавад. баъзеашон мегӯянд ки ман ба кадом идораи нарафтам масъала ҳалли худа наёфтааст ва мехоҳам расонавӣ шавад, чун ҳеҷ вақт вақте ӯ масъалаш ҳал шуд намехоҳад ки ин масъала расонавӣ шавад, чун фикр мекунам ки роҳи охира дар расона мебинад масъалаи расонавӣ кардан. интиқоди шадиди гурӯҳи корӣ Умаралӣ Саидовро умедвор кардааст. ӯ ба ин бовар аст ки рӯзе садои ӯ ҳам шунида мешавад.